давоми хониши романи одамони ҷовид. боби шашум. Салими садкора. дар пеши даромадгоҳи работи вайрона се нафаронро як одами харобак сабукҷусаи кӯса ва гандумгун пешвоз гирифт. ӯ одами миёнсол ва хандонрӯй буд. ӯ бо инҳо гармуҷӯшон вохӯрдӣ ва ҳолу аҳволпурсӣ карда марҳамат ба хона медароем гуфт. дар кулбаи вайронае ки болояш бо хасу хошок пӯшида шуда буд ва аз сурохиҳои он нури офтоб ба дарун равшанӣ медод, 4 кас даромаданд. ба замини кулба як бурё ва дар болои вай пӯстаки мӯйҳояш рехтагӣ андохта шуда буд. ҳар 4 ба болои палос гузашта нишастанд. мизбон ба арвоҳи гузаштагони ҳамин манзил омин кард. 3 тан ҳам бетаъхир ба вай пайравӣ карданд. мо аз ин ҷо кай ба роҳ медароем? Пӯлод аз ӯ пурсид. то чашми рӯзро кур накунем ба роҳ даромадан наметавонем, гуфт ӯ. нисфи шаб ба қишлоқ даромада равем шудааст дия охир. тешабоев ба Шокиров нигоҳ карда монд. Пӯлод аз ин нигоҳи тааҷҷубомез зуд пай бурд. ҳардуи шумо албатта бо ин кас ошно не. ин одам аз они худӣ. эҳтимол дар қишлоқ ин касро дида бошед. дар ҳамон ҷо дар дари Комилчутур ном бой чойраккорӣ мекарданд. ҳафтаи гузашта рӯзи чоршанбе ман ва марҳум Кучеренко. Пӯлод оҳе кашид. як булак замини ин касро шудгор карда дода будем. номатон аз ёдам набаромада бошад. Салимбой, ҳа? ҳа, ман Салимбой, гуфт вай ҳам оҳе кашида. бечора Кучеренко кушта шуд. ҳай афсӯс, чӣ одами хубе буд. дар ҳақиқат ҳафтаи гузашта Пӯлод бо Кучеренко дар шудгори замин ба ӯ ёрӣ дода буданд. ӯ баъд аз тамом шудани кор бо нақл намудани саргузашти ғалатии худ қариб 1 соат вақти онҳоро гирифта буд. ба нақли Салимбой бо шавқу рағбат гӯш андохта торик шудани рӯзро ҳам нафаҳмида монда буданд. саргузашти Салимбой ҳақиқатан аҷиб ва мароқовар буд. ӯро хешу ақрабо, дуру наздиконаш Салими садкора меномиданд. вай бо ҳамин лақаб ҳам машҳур шуда буд. яке вайро 5 панҷаашро ба даҳонаш андохтагӣ ва бинобар ҳамин якаш ду намешавад гуфта ғайбат кунад, дигаре 5 панҷааш ҳунар гуфта таъриф мекард. ӯ аз дузандагию пазандагӣ кашида қариб ҳамаи касбҳоро медонист. махсусан солҳои охир касбе намонд ки накарда бошад. аз касби падараш ки кафшдузӣ буд хабар дошт. масолеҳҳои касмахару касмаёбро аз ҳар тараф дарёфта кафшҳои пошнабаланд ва дағал медӯхт. ба охурчӯбу кафи кафш бо ширеш латаҳои қат ба қати бисёре часпонда дастак ва чарми таги кафшро заранг бар ин сахт мекарду ба харидорон бо таърифу тавсифҳои болохонадор фурӯхта ҳам метавонист. бародар, ин кафшро дар зери чархи аробамони ҳам маҷақ намешавад. ин як. дуюмаш ҳамин ки пулат ҳамроҳи худат меравад. пӯшида пӯшида боз ба ҳамин пул фурӯхта метавонӣ. нахуд ки ман ба ту кафши хизмат намекардагиро фурӯшам. ҳатто вай фолбинзанони лӯлиро ки аз сурохии сӯзан уштурро мегузарониданд гаранг карда кафшро пул мекард. ҳой ҳамшира, ҳамин кафшро нахарӣ, ба худо ки пулат гум мешавад. ту одами бисёр роҳ мегаштагӣ, дағал мағал нагуфта харидан намегирӣ. ба ту дошт диҳат шудааст дия. ин як. дуюмаш ҳамин ки кафшҳои ялтур-юлтури ба ту хуш меомадагӣ ба ҳавлият нарафта бепошна мемонанд. боз арзонии инро намегӯӣ. саҳл нагузашта даромади кафшдузӣ ба таъмини оилааш нарасида монд. ӯ сари касби дигарро гирифт.
аз танургарӣ рафта як танури калон хариду ба ҳавлияш бардошта оварда як шабонарӯз овора шуда шинонид. пас аз он аз рӯзи дигар сар карда ба нонвой даромад. дар андак вақт нонҳои мулоим ва сурху сафеди ӯ дар бозори шаҳр машҳур шуданд. дуконшинҳои растаи атрофӣ ва базозӣ ҳама аз вай нон мехариданд. нони вайро Салимбой меномиданд. лекин ин овозабарорӣ ба Салимбой фоида накард. дар моҳи дуюм ба ин касб ҳам чашм расид. оқсақоли бозор рӯзе ӯро ҷеғ зад. ҳуй нонвой, лабай чандто нон дар кор? нон понат дар кор не. даромади ту аз ҳама нонвойҳо калону чаро хат намегирӣ? чӣ хел хат оқсақол? хати нонфурӯшӣ. оқсақолако, балои бачаю качатон нагирам, аз саратон гардам. фоидаи нонфурӯшӣ ба нони хушку оби хунуки зиндагӣ ҳам намерасад. ин як. дуюмаш ҳамин ки аз худатон ҳеҷ гап намемонад ки охир, илтиҷо мекард Салимбой. не, намешавад. хат гирифтанат дар кор аст. Салимбой 3 сумро таги остинӣ ба оқсақол дароз карду ба бало монд. гулӯи оқсақоли балохӯр хорида рӯз дар миён бо ӯ рӯбарӯ шуда аз хусуси хатгирӣ гап мезадагӣ шуду монд. Салимбой аз ин касб дасту дилашро шуста, тахтаю тиракашро ғун дошт, чунки фоидаи сабзӣ аз пайи зиёни шалғам барбод мерафт. вай баъд аз тарки ин ҳунар хеле хаёл кард чӣ бояд кард. бачаҳои хурду калонаш ҳама қанотак зада хӯрок мегуфтанд. рӯзе ба хотираш чизе расид. иди наврӯз наздик шуда истодааст. барои бачагон ягон бозича созам намешавад, гуфт ӯ худ ба худ. ӯ халтаеро бардошта ба гӯристони шаҳри кӯҳна рафт. ба он ҷо тунукасозони растаи тунукасоз тунукапорчаҳои бисёри ношоямро партофта буданд. аз пагоҳӣ то бегоҳ тунукатӯдаҳоро рӯгардон кард. сели моҳи март меомад, лекин ӯ бадтару лой шуданаш парвое ҳам намекард. шабона халтаи пур аз тунукапорчаро бардошта ба хонааш овард. дукордаи чокбуракро гирифта карнайчае сохт. аз миёнаи он сурохе гузошта ба вай забонак шинонид. пуф карда дид ки чирроз зада садо медиҳад. аз шодӣ ба пӯсти худаш нағунҷид. ҳой ғанӣ, гӯён номи писарчаи калонияшро гирифта ҷеғ зад. инро гирифта ба кӯча баромада, бачаҳоро ҷамъ карда биёр. дадом аз ҳамин сохта истодаанд гӯй. ғанӣ карнайчаро ба кӯча бурд. Салимбой бошад, дасташро ба дасташ нарасида, дар як дам боз 3 дунаи дигар карнайча сохт ки инҳоро назар ба аввала хеле хубтар ва зеботар буданд. андак вақт нагузашта ғанӣ аз кӯча як тӯда бачагонро ҳамроҳи худ овард. онҳо қимати карнайчаро фаҳмида ба ҳавлияшон давида рафтанд. баъд аз ин харидорон бисёр шуданд. онҳо ҳатто аз маҳалҳои дигари шаҳр ҳам меомаданд. иди наврӯз ки дар хуҷанд онро сари сол меномиданд, наздик шуд. ба лаби дарёи сир ба идҷо самоворчиҳо хаймаҳои муваққатӣ зада тайёр мешуданд. дузанда ва фурӯшандагон ҳама серкор буданд. одамони либос ва пойафзол фармудагӣ ҳар рӯз омада ба дузандагон таъкид мекунанд ки остини ҷома ҷудо ҳам борик шавад, пошнаи мӯза баланд ва нулборик шавад. Салимбой ғайр аз карнайчаҳои пеш фурӯхтааш то рӯзи арафа қариб 500 дона карнайча тайёр кард. аз бозор ранги қирмизӣ харида оварда, онро бо локи зард салоя карда дар рӯи карнайчаҳо гулпартоӣ кард ки баъд аз он харидорон бисёр шуда бозораш часпонтар шуд. иди сари сол ҳам расид. чойхонаҳо пур аз чойхӯрон. онҳо дар лаълиҳои калон 7 мева монда чой менӯшиданд. мантупазони қашқарӣ
мантӯҳои худро таъриф карда идчиёнро ҷиғ мезаданд. нишолочиён, гармак ва каллафурӯшон ҳама баробар мағал мекарданд. дар тарафи шарқии идҷо хаймаи калони чодирхаёлӣ аз Тошканд омадагӣ зада шуда буд. дар болои дарвозаи он Марьям Хонимӣ, машҳури он замон, бо либосҳои ҳарир, ки аз зери он бадани ӯ намудор буд, рақс карда меистод. бузбалаҳои шаҳру қишлоқ дар ин ҷо аз ҳад зиёд ҷамъ шуда рақси вайро тамошо мекарданд. онҳо ба ғамзаю мақом ва ишораҳои абрӯи бо дили нохоҳам ва маҷбурият ба ҷо овардаи ин зани бадбахт қиёс кашида хушомад мекарданд. дар тарафи лаби дарё, дар дори баланде, бачаи хурде, ки шими духобаи сурх пӯшида буд, дорбозӣ карда дили тамошобинонашро шуввос мекунонид. Салимбой ҳам дидан мумкин буд, ки карнайчифурӯшӣ карда мегашт. дар 7 рӯзи иди сари сол вай ҳама карнайчиҳояшро фурӯхт. ид тамом шуд. акнун карнайчисозӣ ҳам бефоида буд. Салимбой баъд аз ид як шаб чашмҳои ҳамёнро кушода, пули аз ин касб ба даст омадаро ҳисобу китоб карда баромад. боигарии ҳамён 12 суму 80 тин буд. ҳолати он лаҳзаи Салимбойро тасвир кардан душвор аст. вай худ ба худ механдид. махсусан ӯ бо ҳамин хурсанд буд, ки иҷорагирон, оқсақолони бозор аз ин даромади Салимбой бехабар монданд. набошад ин пул ҳам ба ҷои худ мерафт. ӯ ҳамёнро кушода пулро андохта ба таги ҷогаҳаш монд. ҳатто дар вақти бурдани хобаш лабони вай меҷунбиданд, дастонаш ҳаракат мекарданд. маълум мешуд, ки Салими садкора дар хобаш ҳам хазинаашро ҳисоб мекард. Салимбой соати 6 пагоҳӣ аз хоб бедор шуд. зани вай Фазилатбибӣ аз ин саҳархезии нави шавҳараш шубҳа кард. номвоятон кун нест, боз ин қадар аз каллаи кӯрак хестед? корат набошад зан, гуфт Салимбой. қариб 3 тилло пул ҳаст. ба фикрам ҷалондан дар кор набошад, исроф шуда мераваду бедастмоя мемонем. боз чӣ кор ёфтед? сонӣ мегӯям. вай ба румоли миёнбандаш якта нонро баста аз ҳавлӣ баромада рафт. ҳатто дар хона нонушта ҳам накард. бегоҳӣ майдачӯйдаҳои бисёре бардошта омад. вой мурам, боз чиҳо овардед? гуфт занаш ба Салимбой. ғайр аз ҷони одамизод дигар ҳама чиз ҳаст, гуфт вай рӯймолро кушода. дар ҳақиқат ҳама чиз буд. сақич, даҳани фаранг, ҳалилаи зангӣ, седона, мурч, зардчӯба, чордору, калобаи ресмонҳои рангбаранг, сӯзанҳои майда ва лагандкунак, сӯзанак, латибинӣ, ғижак ва мисли ҳамин чизҳои бисёре дар халтачаҳо ва коғазҳои ҷудо ҷудо ҷойгир карда шуда буданд. Салимбой ин анҷому ашёҳояшро ба хурҷин андохта ба кифт партофт ва пагоҳии якшанбе ба бозори Нов ном қишлоқе равона шуд. дар Нов дар як пасхамӣ ҳафтаи як бор рӯзи душанбе бозор шуда мегузашт. дар қатори 2-3 аторони кӯҳна, ки онҳоро дар Нов ҳама медонистанд, як атори нав ҳам молҳояшро ба замин паҳн карда нишастааст, ки ин Салимбой буд. харидорони ӯ аз ҳама зиёд буданд. вай молҳои худро бо таърифи махсус, бо хушзабонии ба ҳама форам мефурӯхт. Салимбой 3-4 ҳафта бозорчигӣ карда хеле фоидабардор шуд. аз нуги хамир фатир гӯён, ба бачагонаш ҷомавории нав, ба занаш дураи шол ҳам харида дод. хаёл мекард, ки агар бозораш 2-3 моҳ ҳамин хел часпон шуда истад, метавонад дар шаҳр куне дар ягон қишлоқ дукони баққолӣ
ва ё атторӣ кушояд. ӯ ба чандин қишлоқҳои дуру наздик ҳам рафтуомад мекард. монда шуданашро намедонист, шабҳо хобаш намебурд. бойшавии дар пеш истода вайро тамоман андармон карда буд. аз ҳавлии ҳамсоя андак харида ҳавлии худро калонтар карданӣ, якта хонаи хушрӯи бо зинапӯяи хиштӣ пухта мебаромадагӣ бино карданӣ, як гови ҷӯшоӣ ва як аспи ҷиран гирифтан ва боз кимчи корҳо карданӣ, ки ҳисоби ҳамаи онро худи Салимбой ҳам гум карда буд. аммо ӯ ба муроду мақсадаш нарасид. рӯзе бозгашт аз қишлоқ шабона меомад, ки дар роҳ аз ақиби як теппа ду каси рӯйҳояш бастагӣ баромаданд. яке нохост ба Салимбой дарафтода ба болояш савор шуду ба гулӯяш корд монд. дигаре хурҷини атторӣ ва ҳамаи ҷайбҳои ӯро афшонда гирифта рафтанд. Салимбой аз ҷой хест. аз бадбахтӣ ва ноомади кораш гирист. аз атторияш пушаймон шуду, аммо ин пушаймонӣ суд надошт. ба хотираш ин рӯбоӣ мерасид, ки гӯё айнан дар ҳаққи ӯ гуфта шудааст. толее дорамаш, ки аз пайи об гар равам сӯи баҳр баргардад, вар ба дузах равам пайи оташ, оташ аз ях фасурдатар гардад. ду дасти худро ба биниам андохта чӣ хел ба пеши зану бачагонам равам, мегуфт вай худ ба худ. бозгашт ба тарафи нов роҳ андохт. худаш ҳам намедонист, ки барои чӣ рафта истодааст. дар дашти васеъ оҳиста оҳиста қадам монда, ниҳоят ҳалок шуду ба як пастии бероҳа фаромада беихтиёр хоб кард. Салимбойро насими пагоҳии дашт аз хоб бедор намуд. тамоми баданаш зада майда карда шудагӣ бар ин дард мекард. сар бардошта ба ҳар тараф нигоҳ кард. худро дар байни ҷорубҳои баланд дид ва ҳамон замон ба хотираш расид, ки аз бекорӣ ва кадукорӣ як пуштора аз ин ҷорубҳо бардошта ба шаҳр бурда ҷоруббандӣ ва ҷорубфурӯшӣ кунад, беҳтар мешавад. ӯ то баланд шудани офтоб як банди калон ҷорубро канд. бегоҳи рӯзӣ ба ҳавлияш расида омад. аз ҳамон рӯз сар карда Салимбой ҷорубчигӣ кард. дар ҳар чанд рӯз як бор ба дашт мерафт. аз он ҷо ҷоруббориҳои маҳин канда омада, бо чобукӣ ва чапдастӣ аз онҳо ҷорубҳои хубе мебаст. онҳоро пуштора карда кӯча ба кӯча фарёд зада мегашт. ҷоруб омад, ҷоруб омад, худаш мерӯбад. бо ҳамин минвол як соли дигар гузашт. рӯзе аз рӯзҳо бегоҳи рӯзӣ Салимбой дар пушторааш ҷорубборӣ меовард, ки дар роҳ ба вай як бузичаи бесоҳиб дучор шуд. Салимбой дар нигоҳи аввал ба вай чандоне аҳамият надод. аз дилаш гузаронид, ки соҳибаш аз ақиб омада истодагист. бузича ба роҳ фаромада пешупеши вай ба тарафи шаҳр равона шуд. дар охир Салимбой ба атрофу ҷонибаш нигоҳ карда соҳиби онро мекофт. аммо дар поёни теппа ба ҷуз бузак чизи дигаре дар назараш нанамуд. ҳама ҷо ором ва хомӯш буд. албатта ин бузак аз он ягон бой будагист, гуфта Салимбой фикр кард. аз ягон пода ҷудо шудагӣ гирифта ба ҳавлӣ барам, ҳамин қадри бои падарлаҳнат камбағал намешавад. бо ҳамин қарор тез тез қадам монда омада бо устукорӣ бузакро дошта гирифт. миёнбандашро кушода аз гулӯи он басту ба пеш андохта ба роҳ даромад. ба шаҳр вай хеле бевақт карда даромад. аз як оброҳа гузашта ба кӯчаи калон баромада буд, ки миршаби давлзан пеши роҳашро дошт. ҳой ҷорубчӣ, лабай тақсир, ин бузичаи кист? аз куҷо оварда истодаӣ? аз они худам тақсир. ин пагоҳӣ харида ба чарониданӣ бурда будам. аз они худат? ҳа, аз они худам. ист дӯст, ба куҷо меравӣ? миршаб омада
пеши роҳи Салимбойро дошт. мехоҳӣ ки маро фиреб диҳӣ? 3 рӯз аст ки аз рамаи Пулотҷонбойбачани ин буз гум шудааст. ҳоли мо чӯпони рамаро қава карда мондем. ту бошӣ бузро хӯрда ҳазм карданӣ мешавӣ, а? кани ба пеш даро, пеши оқсақол меравем. дар ҳамон ҷо маълум мешавад. Салимбой чору ночор ба пеш даромада, айбаш дар гарданаш буд. миршаб вайро ба маҳкамаи политсия бурд. дар он ҷо вайро ба пеши як одами бадбуруши мӯйлабдароз, ки даҳонаш ғор бар ин кушода ҳамёза кашида менишаст, дароварда воқеаро баён кард. одами бадбуриш ҳамаи гапро то охираш нашунида, як полисияи дигарро ҷиғ зад. вай Салимбойро ба тарафи тюрма ҳай кард. банди ҷорубборӣ ва бузак дар даромадгоҳи маҳкама монд. бепурсиш Салимбой дар тюрма 1 соли расо хоб кард. зан ва бачаҳои вай дар ин муддат чӣ гуна умр ба сар бурданд, ҳоҷат ба баён нест. онҳо гадоӣ мекарданду намедонистанд ки сардори хонавода ба куҷо ғайб зад, чӣ шуд, зинда аст ё мурда. аз вай дараке набуд. соли 1917 рӯзҳои аввали революсия ба тюрма одамҳои нав омаданд. бештарини дар тюрма будагиҳо озод шуданд. дар қатори онҳо Салимбой ҳам ба рӯзи равшан баромада ба ҳавлияш даромада омад. зану бачаҳояш дар назари аввал ӯро нашинохтанд. вай тамоман пӯсту устуғон шуда, чашмҳояш ба дарун фурӯ рафта, харобу ҳалок шуда буд. баъд аз ин ӯ аз ҳама касбу корҳои шаҳр даст кашида ба қишлоқ омад. дар ин ҷо бо ёрии Сафар кӯҳандӯз, ном ошнои деринааш, ки аз шаҳр кӯчида омада буд, ба чоряккории комилчутур даромада, зан ва бачаҳояшро аз шаҳр кӯчонда оварда, аз сайизхонаи бой ҷой гирифт. Салимбой баъд аз ҳодисаи имрӯза гуфт Пулот ба Тешабоев ва Шокиров, ба шаҳр гурехта рафта ба штаб ҳам хабар доданӣ будааст, ки ман дар ин ҷо бо вай рӯбарӯ шудам. ҳама хомӯш шуданд. ниҳоят Шокиров сукунатро вайрон карда, ба умеди ҳамон яроқҳо шуда меравем, гуфт ӯ. ҳа, ба умеди ҳамон яроқҳо. ҳеҷ набошад 2-3 посбони онҳоро кушта яроқдор мешавем. шердил шуданд дар кор. комсомолон наметарсанд ку, гуфт Пулот. хуб шудааст, гуфтанд ҳарду. офтоб ба ақиби кӯҳ пинҳон шуда буд. ситораҳои дурахшон оҳиста оҳиста йилтироз зада намудор мешуданд. аз работи сари роҳ 4 сиёҳӣ ба лаби сои фаромада нугнуги пой қадам гузошта мерафтанд. онҳо соатҳои 12 шаб ба даромадгоҳи қишлоқ наздик шуда, дар он ҷо қарор гирифтанд. яктои онҳо шипос зада ба болои кӯҳ роҳ андохт. пас аз андаке 3 нафари дигар ҳам аз ақиби вай равон шуданд. босмачиён 2 касро дар даромадгоҳи қишлоқ ба посбонӣ монда буданд, ки Салимбой инро медонист. онҳо эҳтиёткорона ба болои кӯҳ мебаромаданд ва кӯшиш мекарданд, ки мабодо ягон санг нағеладу посбононро огоҳ накунад. онҳо қариб ба болои кӯҳ расида буданд, ки Салимбой истод. шумо як дамакак ҳамин ҷо истед, ман ҳозир хабар гирифта меоям, гуфт ва ба тарафе рафт. пас аз андаке зуд баргашта омада хабар дод. ростӣ корамон барор мекунад. хуш, тахмин 100 қадам дуртар аз ҳамин ҷо 2 босмачӣ ба як тахтасанг такя карда хӯрок кашида хоб кардааст. агар мо рафта ҳозир таппию хӯрӣ карда тавонем, соҳиби 2 милтиқ ва тир мешавем. рафтем, гуфт Пулот. онҳо аз дунболи ҳамдигар дар замин гавак кашида ба тарафи қаровулҳо равона шуданд.
чунон эҳтиёткорона ва ҳушёрона қадам мемонданд ки 5-6 қадам дуртар аз ҳамдигар рафта истода шарфаи пойро ба зур мешунавиданд. ду нафар йигити боваркардаи Мавлон дар болои тахтасанг нишаста аз аввали шаб ба ҳамдигар лофу қоф зада қаҳрамонии имрӯзаи худро таърифу тавсиф мекарданд. онҳо хуб манаҳ зада лакот шуданду хобашон бурда монд. ҳатто яке милтиқро ба болои тахтасанг монда худаш дар поён хоб кард. бедорхобӣ давутози ҳамешагӣ ва махсусан имрӯза онҳоро ҳалок карда буд. 4 кас ба болои 2 кас худашонро партофтанд. ҳатто намонданд ки ба паҳлӯи дигар гарданд. корди дарози Салимбой аз хуни ҳарду сероб шуд. ҳалолат бод бародар, гуфт Пӯлод ба Салимбой. одами хобрафтагиро бача ҳам мекушад. Салимбой дароз дароз нафас мекашид. милтиқу шофашро гиред. 2 милтиқ, 2 қатор вазни пур аз тир ва як шамшери қадимиро аз миёнбанди мурдаҳо кашида гирифтанд. хуш, акнун бо кадом роҳ меравем? пурсид Пӯлод. роҳи лаби сойқатӣ меравем. дар сари роҳ онҳо боз дар 3-4 ҷой посбон монданд. ман шуморо аз шолипояҳо мегузаронам. баъд аз он ҷо ба масҷид сонӣ ба ҳавлии Нумон мебарам. корро аз ҷояш сар мекунем. шуморо ончунон боб карда аз Лукидон мегузаронам ки маданг ҳам бехабар мемонад. Шокиров аз ширинкории Салимбой фихос зада хандид. ҳар чор аз доманаи кӯҳ ба тарафи шолипояҳои канори сой равона шуданд. боби ҳафтум. 4 тан ба муқобили 300 нафар. Мавлон дар хонаи дарунӣ вақте ки мӯзаашро мекашид, Акрам гулрӯро оварда ба болои шол гузошта нафасашро рост кард. овардӣ? овардам бек, ҷонамро ба ҳалқам овард. сагбача сонамро чунон сахт газида гирифт ки гумон кардам дандонҳояш то мағзи устухонам расид. дилам ҷудо ҳам гум зада рафт. ҳаққаш як тир буду гирифта биёреди шумо раъямро гардонд. худашро ҳам мурда бар ин карда овардӣ кӯ? Не бек, ҳеҷ чиз нашудааст. ҳозир ҳушёр шуда мемонад. вай андак мундак зур назад. ҳушёр шавад, сагбача ҷудо ҳам газанда бар ин менамояд. хуб рав, йигитҳоро гӯй хобашон бурда намонад. худат ҳам бедор гард. хоб шудааст бек, лекин аз табаррукшудааш рав, бисёр фаҷӣ накун, ҷудо ҳам мазахӯрак шуда мондаӣ. дар сояи давлататон дия бек. Акрам 2 чашмашро аз гулрӯ наканда берун баромад. бек калавида ба назди гулрӯ омад. даҳони бастаи вайро кушода даст ба ғабғаби ӯ бурд. мӯйҳои гулрӯ хотири Рустамамак бар ин парешон буд. дар танаш куртаи шолфар, сару пояш луч беҳуш мехобид. Мавлон дасти росташро аз таги сари гулрӯ дароварда, онро ба болои дасташ гузошт ва лабашро ба лаби ӯ наздик бурд. ҳанӯз лаби ӯ бар лаби гулрӯ нарасида ришаш расид. вай чашмонашро кушода худро дар оғӯши як одами бадҳайбати каллакалон ва ришдарозе дид ки ба девҳои афсонавӣ монандӣ дошт. гулрӯ фарёд зад. Мавлон вайро ба бағал кашида буса мекард. ӯ бо тамоми қувваташ дод гуфта дасту по мезад. ӯй духтари ҳамсоя, зури беҳуда миён мешиканад гуфтаанд. беҷо ҳаракат карда худро ҳалок накун ва ба ҷойгоҳ биё. падаратро бошад фардо озод мекунам, аз паси кораш меравад. сар деҳ, ман ба ҷойгоҳат намеравам. худат ба ихтиёрат набиёӣ, зуриқатӣ мебиёрам. гӯён ӯ гулрӯро аз замин озод барканда қоматашро нимроз карданӣ буд ки гулрӯ як зур зада бо дасти росташ
ба чашми вай муште фаровард ки аз он оташ парид. мавлон аз шиддати мастӣ ва аз дарди чашм пуштнокӣ афтида рафт. акнун гулрӯ вақти мувофиқро ёфт. риши вайро дудаста дошта сахт мекашид. ӯ хестан мехост, аммо наметавонист. дарди чашм ва дарди манаҳ ҷонашро азоб медод. ӯ ба миёнбанди худ даст андохта аз ғилоф кордро кашид. онро ақиб бурда ба сари гулрӯ андохт. корд ҳанӯз ба нишон нарасида дасти онро дар ҳаво дасти пурзуре дошт. ин даст дасти пӯлод буд. ӯ хез зада ба сари синаи мавлон нишасту гулӯяшро чунон хафа кард ки вай аз дасту позанӣ боз монд. кани акнун тайёр шавед, гуфт пӯлод ва ба Тешабоев ва Шокиров. худаш чароғро хомӯш карда ба пойгаҳ фаромад. ҳой духтарак, ту акнун оҳиста ба поёни боғ рав. дар он ҷо як кас туро пойда истодааст. ба хонаатон бурда мемонад. Ки вай? овози ларзонаки гулрӯ ба зур баромад. одами худамон, тезтар рав. онҳо зуд аз хона берун баромаданд. дар пеши дари хона дар лаби ҷӯй Акрам ҷон меканд. хираси гулӯи он шунида мешуд. аз дар баромадан ҳамону се кас ба се тараф рафтанд. гулрӯ ҳанӯз ба пеши Салимбой нарасида буд ки дар пеши меҳмонхона як граната кафид. дар ҳамин вақт аз болои боми дарвозахона, аз даромадгоҳи ҳавлии дарунӣ таркиши гранатаи дуюм ва сеюм шунида шуд. садои милтиқандозӣ аз ҳар гӯшаи қишлоқ шунида мешуд. қаровулҳои аз таркиш захмдоршуда фарёд мекарданд. аз се тараф тир ғизоз зада омада гурехта рафта истодагонро ба замин меғалтонд. ҳамаи босмачиёне ки ба ҳавлию хонаҳои дуруст ва саизхона доштаи қишлоқ ҷойгир шуда буданд, саросемавор ба кӯча зада мебаромаданд. дар торикии шаб ҳамдигарро фарқ карда натавониста бошад ҳам ҷанги сахт мекарданд. саҳарӣ босмачиёне ки шумораи онҳо аз 200 кас зиёд набуд, тир кушода қисман савораи аспҳои луч, қисмашон пиёда аз қишлоқ баромада гурехта рафтанд. дар кӯчаҳои қишлоқ мурдаҳои босмачиён мехобиданд. ҳама анҷому аслиҳаҳо дар ҳар тарафи кӯча пароканда буд. субҳ фақат 7-8 касро ки аз байни онҳо Рустамамак, Тешабоев, Шокиров, Саодатбибӣ ва Салимбой ба хонандагони мо шиносҳо ҳастанд, дидан мумкин буд. ҳанӯз дар рӯшноии субҳ тамоми милтиқҳо шамшеру шашпараҳоро аз кӯчаҳо ғундошта ба ҳавлии Нӯмон мекашониданд. ҳамсояи дасти рости Рустамамак, Сафар кӯҳнадӯз, ки ними шаб ин тараф ба хона даромада, аз дарун дарро пӯшида, дарақос зада ларзида менишаст. оҳиста ба рӯи ҳавлияш баромада, ба ақиби дари кӯчааш омаду аз сурохии дар ба кӯча нигоҳ карда дид, ки Рустамамак 7-8 милтиқ ва шашпарро бардошта меояд. ҳайрон шуд. аҷабо, ба Рустамбой чӣ бало зад, гуфт вай дар дилаш. натарсида ин қадар шофу шашпар бардошта гаштааст. ҳой Рустамбой, тинҷимӣ? эй бародар, тез баро, гуфт вай. деҳқонҳоро ҷеғ зан, ҳама дар ин ҷо ғун шаванд. мардумро барои чӣ ҷамъ кунам? пешонаатро чаро бастӣ? корат набошад. комиссари аскарони сурх ваъз мегӯяд. тезтар биё. охир инҳо дар куҷо? аз ақиби босмачиҳо пеш карда рафтанд. ҳозир меоянд. зуд бош. ҳамин гӯяда ҳама босмачиҳо гурехта рафтанд. қариб ҳамаашон мурданд. мондагиашон гурехтанд. хайрият, хуни ноҳақро бинед, ки ин падарлаънатҳоро ба куҷо оварда расонид. илоҳӣ ба тухми инҳо қирон биёяд, ки ҳамаамон халос шавем. Сафарбой ниҳоят одами хоксор аст. аз рӯи кушод чашмҳои хандида истодаи зинда ва ҷавонаш дили неки вайро фаҳмидан душвор набуд. сину соли ӯ аз 50 гузашта бошад ҳам, бо қувват
гурс гурс қадампартоии вай мисли қадампартоии ҷавонон буд. Сафар аз дарвозаи ҳавлияш баромада истода аз Рустамамак боз пурсид: ҳамаро яксара хабар кардан гирам ё худамон қаториҳоро, Рустамбой? Фақат худамон қаториҳоро. фикри худам ҳам ҳамин буд. ин бою муллоҳои мо ҳама амакбачаи бусмачиҳо дия. вай ҳанӯз аз дарвоза 10-12 қадам дуртар нарафта дар кӯча мурдаҳоро дид, ки кӯча монанди қабристони белаҳад буд. дили вай ҳаросид. вале ҳой, чаро карах шуда истодаи бародар? гуфтани Рустамамак ӯро шердил кард. эҳе, ҳамааш мурдаи босмачиҳо ми? ҳо, ҳамааш мурдаи босмачиҳо. тезтар бошед, халқи қишлоқро хабар кунед. эй ҳалолат бод аскари сурх. Сафарбой аз байни мурдаҳо қадам монда dastavval дари ошнои худаш деҳқони камбағал Ниёзбойро зад. Ниёзбой, ҳой Ниёзбой. Лабай Сафарбой замона Тинҷими аз ақиби дарвоза овоз баромад. Тинҷӣ, тезтар баромада суфигӣ кунед. Чӣ хел суфигӣ? Одамҳоро ба ҳавлии беруни Нӯмон хабар кунед. аммо ҳамаро не, одамони худамон, қаториҳоро. босмачиҳо гурехтанд. бале, гурехтанд палидҳо. аммо тути хасак бар ин рехтаанд. хуни беваву бечарагони бегуноҳ мемонад ми? ҳой Сафарбой, аскарони сурх аз куҷо расида омаданд? худо медонад, аз осмон фаромада омадагӣ бар ин. бошед, одамҳоро хабар кунед. Сафарбой дари дигареро тақтақ зад. Сангинбой, лабай Сафарбой, чӣ гап? Тинҷими зудтар бароед.